дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомадӣ Раҳмон ба ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар деҳаи меҳрвари ҷамоати деҳоти Чӯбек синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30-ро ифтитоҳ намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки бинобар сабаби зиёд шудани хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 эҳтиёҷ ба сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар муассисаи мазкур ба миён омада буд. Дар натиҷаи сол то сол афзоиш ёфтани аҳолии деҳа шумораи хонандагони муассиса ба 1852 нафар расида, айни ҳол дар 31 синфхона дар се баст таҳсил карда истоданд. Синфхонаҳои иловагӣ ба маблағи 1 млн 692 954 сомонӣ аз тарафи Бунёди миллии иҷтимоӣ маблағгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон барои 240 нафар дар ду баст сохта шудааст. Бино дуошона буда аз 4 синфхона ва як ҳуҷраи корӣ иборат мебошад. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар идомаи сафар ба ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар деҳаи Токистони деҳоти Панҷоб корхонаи коркарди пахтаро ба истифода доданд. Иншооти мазкур ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади содироти нахи пахта таъмини аҳолӣ бо ҷои кор мавриди истифода қарор дода шуд. Корхона аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Раҷабзода Шодӣ дар масоҳати 1.5 гектар замин ба маблағи 4,3 млн сомонӣ бунёд гардида бо таҷҳизоти нави замонавӣ сохта шудааст. Иқтидори корхона дар як сол қабул ва коркарди 15000 тонна пахтаро ташкил дода, пас аз ба истифодадиҳӣ 30 нафар ба ҷои кори доимӣ ва 100 нафар бо ҷои кори мавсимӣ таъмин мегарданд. бунёди иншооти мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳои миллӣ солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат амалӣ гардида дар татбиқи барномаҳои давлатӣ аз ҷумла рушди инфраструктур, муайян намудани ҷойҳои нави корӣ ва беҳбудии сатҳи зиндагии аҳолӣ нақши муҳим хоҳад гузошт. ҳангоми боздид раиси вилоят ба сифати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда изҳор доштанд, ки бунёди чунин корхонаҳо дар вилоят ба рушди соҳаи саноат, зиёд гардидани ҷойҳои нави корӣ ва дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти сохтмонии ватанӣ бо нархи дастрас мусоидат менамояд. ҳамчунин раиси вилояти Хатлон дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар деҳаи сайроби ҷамоати деҳоти Панҷоб корхонаи коркарди сангу шағали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Дӯстии Ҳамадониро ба истифода доданд. иншооти мазкур ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади рушди соҳаи сохтмони ноҳия, бунёди хонаҳои нави истиқоматӣ, таъмиру барқарорсозии роҳҳо ва дигар эҳтиёҷоти сохтмонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. корхона аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Раҳмонов Шукрихудо дар масоҳати 12 гектар замин бо маблағи 8 млн сомонӣ бунёд гардида бо таҷҳизоти нави замонавӣ сохта шудааст. иқтидори корхона дар як соат коркарди 120 метри кубӣ сангу шағалро ташкил дода, пас аз ба истифодадиҳӣ 10 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар деҳаи сафедоби ҷамоати деҳоти панҷруди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки раиси вилоят иншооти варзишӣ ва сайёҳиро ба истифода доданд. иншооти мазкур барои дар оянда оммавигардонии тарзи ҳаёти солим ва рушди соҳаи сайёҳӣ мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти варзишӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Юсуфҷон Юсуфов ба маблағи 383 000 сомонӣ сохта шуда, бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ду майдони варзишӣ, майдони футбол барои академияи сарҳачӣ сохта ба истифода дода шуд ва яке аз майдонҳои мо майдонҳои бозии соҳилӣ барои пляжни футбол дар соҳил сохта ба истифода дода шуд, ки ба тамоми шарту шароитҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст ва барои баланд бардоштани малака ва маҳорати варзишгарони дастаи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, дастаи якачини сарҳачӣ, ин метавонад ки як қадами устувор, қадами барои пешравӣ бошад ва дар баробари ин дар ин ҷо як макони сайёҳии кӯдараҳ кушода ба истифода дода шуд ва мо дар ин макони осоишгоҳ тамоми сайёҳони тамоми дунёро мехоҳем ки омада аз ин осоишгоҳи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар деҳаи Кӯдараҳ сохта ба истифода дода шуд биёянд диданӣ кунанд ва ҳаловат баранд. масоҳати умумии иншооти мазкур 3 гектарро ташкил дода, дар ҳудуди он 2 майдончаи варзишӣ барои футболбозӣ сохта шудааст. ҳамчунин ҷои истироҳати варзишгарону сайёҳон бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ сохта шудааст. баъди ба истифода додани иншооти мазкур 5 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. раиси вилоят ба сифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти муосири варзишӣ баҳои баланд доданд. бо таваҷҷӯҳ ба ин ки варзиш дар ҷаҳони муосир яке аз василаҳои муҳимтарини муаррифии миллату давлат ба ҳисоб меравад, раиси вилоят
аз ҷавонон даъват ба амал оварданд ки бештар ба варзиш машғул шаванд ва тарзи ҳаёти солимро шуғли доимии худ интихоб намоянд. пас аз мулоқот раиси вилоят ба раврасону ҷавонон тӯҳфаҳо тақдим намуданд.